салому алейкум бинандагони азиз, ман Навиҷо Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед. ин чизи муҳим аст. обуна шуданро ҳам фаромӯш накунед ба канали ман. чӣ хеле ки медонед, ба тавсии дигари видеое ки ман ба шумо пахш карда будам, роҳи бой шудан ва ин роҳи дуюмаш аст ки вале ин ҳам давом дорад. ва тамошобинони азиз, ман шуморо мехостам ки бо диққат гӯш кунед ки ин чизи муҳим аст. инсон қобилиятҳои худро он вақт дарк мекунад ки агар кӯшиш кунад онҳоро нишон диҳад. як одами бой будааст ва ӯ як духтари зебое дошт. ӯ мехоҳад ӯро ба шавҳар диҳад, аммо шубҳа мекард ки ҷавонон ӯро барои муҳаббат ба занӣ мегиранд ё танҳо барои пулаш. ва ӯ қарор кард ки имтиҳон гузаронад. ӯ одамонро ҷамъ кард ва гуфт, касе ки ин ҳавзро шино карда мегузарад, мувофиқи хоҳишаш яке аз ин се бойгарии маро мегирад. аз 3/1 ҳиссаи заминам, аз 3/1 ҳиссаи пулам ва ё духтарамро ба занӣ мегирад. лекин шумо бояд донед ки дар ҳавз 10 то тимсоҳ шино мекунад. ӯ суханашро ба охир нарасонида, аллакай як ҷавонписар худро ба ҳавз партофт. бой ҳайрон шуд, чӣ қадар мардонагӣ бояд дошт ва чӣ қадар хоҳиш ва қарордод лозим буд барои ин кор. тимсоҳҳо аз паси ӯ дарафтоданд, лекин ҷавонписар тезтар шино мекард. тимсоҳҳо кӯшиш мекарданд ки ба ӯро расанд, лекин ӯ боз ҳам тезтар шино мекард. ҳамин тавр ӯ тавонист гурезад ва ба он сӯи ҳавз барояд. бой ҳайрон шуда ба якчанд пушаймонӣ аз ҷавонписар пурсид ки ту мехоҳӣ аз 3/1 ҳиссаи заминро бигирӣ? Не, гуфт ҷавонписар. баъд бой пурсид, ту мумкин аз 3/1 ҳиссаи пуламро мехоҳӣ? Не, гуфт. ва боз ҳам ҷавобро шунид. бой камтар ором шуд ва аллакай ба шунидани ҷавоби мусаббат боварӣ пайдо карда пурсид, ту мехоҳӣ духтари маро ба занӣ бигирӣ? аммо ҷавонписар бозам ҷавоб дод, не. Набошад ту чӣ мехоҳӣ? Пурсид бой ҳайрон гашта ва дар ҷавоб шунид, ман он муттаҳамро мехоҳам ки маро ба ҳавз тела дод. ин мисол нишон медиҳад ки дӯстони азиз, на ҳама метавонад имкониятҳои ҷисмониву зеҳнӣ интеллектуалии худро қадр кунад. аммо дар ҳолати фавқулода ин қобилиятҳо рӯй мезананд. ин ҷавон ҳеҷ гоҳ бо хоҳиши худро ба ҳавз намепартофт. ана ҳамин тавр устози хуб маҷбур мекунад ки он коре ки шумо бо хоҳиши худ ҳеҷ гоҳ кардан намехоҳед кунед, аммо ӯ ба шумо ёрдам мекунад ки қобилиятҳои худро пайдо кунед. устози бад метавонад гӯяд, хуб, инро метавонӣ пагоҳ кунӣ, аммо ин муҳаббат нест, ин дилсӯзист. аммо дилсӯзии ҷарроҳ беморро ба марг оварданаш мумкин аст. ана чиро бояд дар хотир дошт. дӯстони азиз, ин видео ба шумо маъқул аст. лайк гузоред ва обуна шавед ба канал ва ба комментария нависед ки шумо чӣ фикр доред дар бораи ҳамин видео. ман кӯшиш мекунам ки ба шумо ҳамаи ин ҷумлаҳоро бигӯям ки роҳи бой шудан, дӯстони азиз, вақт рафта истодааст. 2019 сол омадааст. ин соли бой шудан аст ва ҳар яки мо бояд як қадами худро бимонем. хайр, дӯстони азиз.